салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон аввори имрӯза ҳаст анаминаму платёи новинкаи аҷоибот фасонак. нархошон духтаро 500 сомон, нархи арзон. ё ҳаста духтаро 250 сомонӣ, размери и 48 то 60, размеришам 48 то 60. расветкош ҳаст духтаро хушрӯ. ина бодранги дига дора, кабуд сиёҳ, ани сабзи талхабарг. 12 дарвоза духтаро, 3 қатор, магазин Апай Зумратай. Баъд бо ини номуд абаяҳо омадагай, ғафсак, ирам аҷоибот хушрӯ, бори новинка, қариб 10 та ранг дора ба хиёлом. духтаро одам бисёре ҳам хе навора хушрӯ када нашида истодааст. сабзе духтаро нигоҳ кунед, талхабарг дорем, сабзи пасти салативи мешавад, ани сабзи рӯшан. хулас як нӯ ранг дора, бежеви, кабути осмонӣ, расветкош да, хулас гап нест, сиём ҳаст духтаро. Я бор нишон теда даст да духтара. 12 дарвоза духтаро, 3 қатор, магазини Апай Зумраби. ҳамара медонад, тарафи тило бозор. Доставкам дорад. Снимаеша духтаро капшонаш, ин ёш корои дастие. Духтагия духтаро ягон чи намешавад, замок ай поёну боло дорад духтаро хушро. Мана. Духтарако ба королевский бамбук омадай но расветкоша. Размери чанд то чанд ай? Размер 48 то 56. 48 то 56 духтаро, нархиш 500 сомон. Нархиш 500 сомон, бори навай духтаро. Сангош Сваровский тозай духтаро.